салому алейкум бардори азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусулмон ва касое ки тамошо мекунед. Саломи худро ба ҳаматон мерасонам. Бародари азиз, аввал бахшиш ки дар видеои пешина мақсад уҷа навистагимон камтара хатогӣ буд. Бисёр дар комментари нависидем ки чӣ бояд мақсад мо дар раҳ будем, саросиматарак будем, амро ба телефон монтаж мақсад сразу кардем, мондем видеоро барои ҳамиқа барои ҳаҷ буд. Рекламон бениҳо дар комментари нависидем ки правилно навис уҷа яку монтаж уҷа дар ютуб ро буд ягон кор кардан намешид. Бародари азиз, ана боз мақсад ноз бо рекламаем ҳаҷи умраи бародари азиз, касое ки мехоҳанд ки ҳаҷи умра рафтан бародари инҷа мемонам, як рейс уҷа роҳӣ кардем. Акай уҷа як рейс роҳӣ кард, мақсад мардум рафтан, расидан, богаштан, омадан. Инҷа наворош мебурад, дар бари ман майда мебурад. мақсад аэропорт намуди свор кардага, роҳӣ кардага, уҷа фуромад чи хел хулоса ҳамаш дар бари ман буромадан мегирад, кам мондан мегирам. Ҳаминҷа тамошо мекунед. хитом бародари азиз, касое ки ҳаҷи умра рафтан мехоҳед, хонаи худо марҳамат дар номерои поин будагӣ занг бизанед. Акай Орзу Хичай, мақсад бисёриҳо мешиносанд, каналаш Орзу юристе ҳама медонем. мисол хизматаш барои мардуми ғариб бениҳоят нашоти юридически расидагия, мақсад имрӯзо ҳам мераса, ёрдам мекунад бародаро. касое ки мақсад хонаи худо рафтан мехоҳанд, ҳаҷи умра, марҳамат бародари азиз, дар номерои нами болобудагӣ дар номерои поинбудагӣ занг бизанед. даиҷа хонаи худо мақсад айдама дидед, то хонаи худоро чи хел рафтагиян, сиёмка кардагиян бародаре ки рафтан, сиёмка карда мақсад овардан, мо даиҷа мемонам бародаро. марҳамат, касое ки хонаи худо рафтан мехоҳед, мақсад ба боварӣ, ба дили пур, марҳамат бародаро. касое ки гуфтаи чи матали тоҷикӣ хел мехоҳед, касое ки хоҷӣ шидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, ё касое ки мехоҳем падар ё модар ё ки ягон хеши тавратон, марҳамат дар номерои поинбудагӣ 0909 занг бизанед. баъдан бародари азиз, охира гуфтам ки нашоти авиакаса билетомон шербачо беташвиш, нашоти билетои мо бисёр ҳамин савол метавонем шербачо. билето электронӣ мешавад дар тамоми дунё, фарҳанд дар Америка, дар Англия, дар Франсия, Россия, дар Узбекистон, дар Қирғизистон, дар хулосаи гап ки по всем мире есть билет. хулоса дар ки ҷои ҳаст нести фарқ надора бародаро. дар нами номерои поинбудагӣ дар ватсапи мо бинавис, мақсад дар Россия набуд, дар дигар давлат бошӣ, ватсап қадим метавонӣ ки муроҷиат кунӣ. дар ин ватсапи мо менависӣ, мегӯӣ мисал бародаро як чиқа хоҳиш мекунам ҳаматон, ҳами дар омаден, мисал салом нанависен, салом бародар ё ки салом бинавис, мада билет мақсад ай фалонҷо ба фалонҷо силата бинавис бародарҷон, тамом сразу мо нархи номаша роҳид мекунем. бисёр салом менависӣ, ман сатра алек мегардонам, бо баъди 5-6 соат баъд билет дар кор мекунам, бо маймун билети киҷо чилаи чандум, хулоса вақтам мегирад. барои ҳамин бародари азиз, хоҳиши ҳаматон ҳамин номеро ватсап ҳастай, медрес мақсад салом менависӣ, билет мисол нависед душанбе Москва чилаи 20 декабр, 20 ноябр. хулоса хеле ай киҷо ба киҷо, ё ки душанбе Москва дар кор, ё ки душанбе Стамбул дар кор, числаи 23 ё ам числата менависӣ, мо мебинем. мисол числаи 30 мегӯям, мумкин 29 дар арзонтар бошад, ягон бародарҷон 30 29 арзона. хулоса гап ки бародари азиз, мақсад авиакасаи муҳоҷирон ҳамавақт дар хизматонай. иншоалло ки бо нашод ниёзмандон бародари азиз кӯмак кардастем. аз Тоҷикистон бисёр муроҷиатҳо шудааст, апай Сарвиноз ва апай Осиябону мераванд бародаро, мақсад бисёр мада муроҷиат мекунен. номерои ҳаморо мепартомтон, ҳамоно да муроҷиат мекунен, ҳамоно рафтан мебинанд. дар ҳақиқат агар ҳама одам ниёзманд бошад, иншоалло ки мо дар хизмат ҳастем бародари азиз. мо мақсад хизмат ҳамине ки аз мо нарафтан навор кардан, мақсад пешниҳоди мардуми хайрхоҳ кардан аст бародаро. касое ки марҳамат мехоҳен кӯмак кардан, дар ниёзмандо иншоалло кӯмак мекунем дар якдигар. ва дар оҷо гуфта будам ки бародари азиз, кадоме ки тоҷикай, мақсад аз Тоҷикистон аст, мусалмон аст, дар комментари нависен, ҳама нависен, адуши боя борякум ҳазор раҳмати калом бародари азиз. анами видеорам бародари азиз, анами видеода бадураен ҳама кида дар комментари ки дар кадом давлате бинависем. мисол дар Россия дар кадом шаҳрам шаҳрата бинависем, мисол ман дар Москва менависам, те дар ки ҷои дар ҳама каса бадураен бародари азиз, каси дар ки ҷои ҳастай мисол бинависем, ҳама каса. ин просто барои як ради мардум мақсад интересоват кардан, як мардум мақсад чӣ мегам байни худмон як хирсанд, як чӣ аст бародаро. барои қашар бачаҳо ҳама каса медорем падешка дастгирӣ лайк мемонем ва падилитса мекунем ки касое ки шояд ки намедонанд чӣ ба кадом роҳҳо
خونه خدا را اون کسایی که نمیدونن چه بلیت بخرن ویدیو را میبینن شما سبب میشین مقصد ویدیو را میبینن یا که بلیت میخره که خونه خدا میروه همش مقصد میشه باقی همه خدا نگهبان باشه با یا برگردم هزار رحمت کلام وارد دستگیریتون که در مدت کوتاه ما 32,000 پات پیچ کشیدیم انشالله باوری دارم که در بین همین 2-3 ماه انشالله خدا اول با روزگی خداوند خودش انشالله باوری دارم که در مدت هم 2-3 ماه ما 100,000 دایره میکنیم این همش دستگیریش ما مردمی مسلمان غریب که این همش اول خداوند خشه و دستگیری شما هست خداوند هر یک کار چی میکنه و بنداش سبب میشه و انشالله باوری همین خدمتش که برای 2 یا 3 ماه ما 100,000 پات پیچ کشیدن میتونیم برای 100,000 کشیدن برادرها سخت دستگیری سخت میکنیم همین فقط پادپیچ کدامی صبح زیاد میشه شیر بچه‌ها پادلیت سا میکنیم ویدیو داره ایمو داری واتساپ داری فیسبوک داری ادنا کلاسیک داری پادلیت سا که هم لایک هم ویدیو پهن شود مردم خودش میبینه انشالله پادپیچ سا میکنه در کانال ما 100,000 میشیم انشالله و وعده کردیم که 50,000 شدیم 10 مادر 5,000 تقسیم میکنیم برای که ما افتادم که 3 مادر در مقصد تلفن بخریم میتونیم یا 10 مادر 5,000 همه در کم میدن که 10 مادر 5,000 بدین 10 مادر انشالله به خود الله 50,000 شدیم 10 مادر انا 5,000 میتیم 100,000 شدیم برای 100,000 هم سورپرایز دارم تو خداوند همه تا نگهبان باشه در امان الله باشین سلام علیکم تاجیکستان با پیش